мақомоти кумитаи тафтишотии Русия дар вилояти Москав дар робита ба куштори бераҳмонаи як шаҳрванди Тоҷикистон парванда кушода тафтишро оғоз карданд. ҷасади марди 31 сола аз Тоҷикистон шоми 26 ноябр дар ҷангали Люберци вилояти Москав ёфт шуд. наздиконаш ки барои шиносоии ҷасад рафтанд тасдиқ карданд ин ҷавон Руслан Бобошеров сокини ноҳияи Леваканди вилояти Хатлон аст. ба нақли наздикон вай шоми 24 ноябр баъд аз адои кораш дар дукони музадузии метрои Каховская дар Москав нопадид шуд. тибқи фарзияи тафтишоти пешакӣ аввал мардро кушта баъд ҷасадашро оташ заданд. мақомоти Русия ба хешовандон иҷоза доданд ки ҷасадро барои дафн ба Тоҷикистон баранд. марди кушташуда оиладор будааст ва аз ӯ дар Тоҷикистон як фарзанд мондааст. бино ба иттилои расмӣ соли 2018 аз Русия ба Тоҷикистон тобути 966 муҳоҷир оварда шудааст ки 25 нафари онҳо кушта шуданд.